салому алейкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоъоти ахборум ки ман аз телевизиони Тоҷикистон пешниҳодатон мегардонем. Дар студия бо шумо Умед Миралӣ. дар театри давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими ҷоизасупории фестивали ҷумҳуриявии гулҳо таҳти унвони сайри гули лола баргузор гардид, ки дар он шанбе сазовори шоҳҷоиза шуд. дар шаҳри Душанбе фестивали ҷумҳуриявии гулҳо таҳти унвони сайри гули лола баргузор гардид. Ин чорабинӣ ки аллакай соли 8-ум аз пайҳам дар Тоҷикистон доир мешавад, ба яке аз анъанаҳои зебои фасли баҳор табдил ёфтааст. Ҳамасола бо фарорасии фасли баҳор саросари кишвар манзараҳои дилфиреби гули лола фаро мегирад. Дар ин айём Тоҷикистон ба сарзамини гулзор мубаддал гардида, дашту доманҳои лолапӯш таваҷҷӯҳи сайёҳону меҳмонони дохиливу хориҷиро ҷалб мекунанд. тавре мушоҳида мешавад, меҳмонон аз тамошои ин манзараҳои нотакрор илҳом гирифта ба аксбардорӣ ва наворгирӣ мепардозанд. Бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор намудани фестивал, имсол дар пойтахт дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе қариб 4 миллион дона гули лола шинонида шудааст. имрӯз кӯчаву хиёбонҳо, боғу гулгаштҳои шаҳр бо лолаҳои рангоранг оро ёфта фазои зебову дилнишинро фароҳам оварданд. ҳамзамон дар театри давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими ҷоизасупории фестивал баргузор гардид. дар натиҷа шаҳри Душанбе сазовори шоҳҷоиза дониста шуд. ғолибон аз рӯи зинаҳои гуногун бо дипломҳои дараҷаи 1, 2 ва 3 қадрдонӣ гардида, инчунин фаъолон ва ташаббускорон бо ифтихорнома ва сипосномаи Кумитаи рушди маҳаллӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. фестивал аз рӯи 10 номинатсия, аз ҷумла гулпарвари беҳтарин, гулгашт ва хиёбон, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, деҳаи беҳтарин, маҳаллаи беҳтарин, деҳоти беҳтарин, шаҳраки беҳтарин, ноҳияи беҳтарин ва вилояти беҳтарин ҷамъбаст гардид. зимни чорабини муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода таъкид намуд, ки фестивали мазкур тибқи амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ баргузор гардида, ҳадафи асосии он вусъат бахшидан ба корҳои ободониву созандагӣ, баландбардоштани фарҳанги зебоипарастӣ ва маърифати экологӣ дар ҷомеа мебошад. ҳамзамон таъкид гардид, ки фестивали сайри гули лола ба эҳёи анъанаҳои миллӣ дар самти эҳтиром ба зебоӣ ва муҳити зист, рушди гулпарварӣ ва ҷалби бештари сайёҳон мусоидат намуда, дар пешрафти соҳаи сайёҳӣ дар кишвар нақши муҳим мегузорад. шаҳри Тус имрӯз бо қадамҳои устувор ба сӯи рушду пешрафт ҳаракат карда, барои истиқболи арзандаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ омодагӣ ҳамояд. бо шарофати бунёдкоронаи пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ва талошҳои сокинон, корҳои ободонӣ бо маром идома дошта, симои ноҳия тадриҷан дигаргун мегардад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. парафшонии парчами миллӣ дар ҳар як гӯшаву канори ин нишон аз соҳибдавлативу истиқлолии кишвари мо Тоҷикистони азиз мебошад. имрӯз сокинони боиззату шарафманди диёр бо эҳсоси баланди масъулият ва ҳифзи арзишҳои милливу давлатӣ дар рушду пешрафт камари ҳиммат баста, иқдомҳои ободониву бунёдкориро дар марказ ва деҳотҷойҳо бо тамомияти хос амалӣ намуда истоданд. дар партави иҷрои таъкидпайвастаи ободгаронаи пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон, сокинони ноҳияи шаҳри Тус дар якҷоягӣ бо соҳаи тартиб додани набиниҳои ободонӣ, бунёди муассисаҳои нави таълимӣ, синфхонаҳои муосири иловагӣ, коргоҳу корхонаҳои саноативу истеҳсолӣ ва марказҳои хизматрасониро ба роҳ монда, марҳила ба марҳила мавриди баҳрабардорӣ қарор медиҳанд. дар ноҳияи шаҳри Тус бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон 359 адад иншоотҳои таъйиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст, ки то ба имрӯз 306 адади он ба истифода дада шуда, дар 53 адад иншоотҳои боқимонда сохтмон идома дорад, ки 85% нақшаро дар бар мегирад. аз ин аз ҳисоби соҳибкорҳо дар давоми сол 10 сохтмони маҳсулоти миёнаи умумӣ сохтмонашон идома дорад. дар нақша чорабинӣ 34 адад корхона ва коргоҳҳои саноатӣ низ ба нақша гирифта корҳои
онҳо идома дорад. ҳоло ҳар як сӯи ин ноҳияи дурдаст аз кӯчаву гулгашт ва боғу хиёбонҳои зебову гулпӯш ва назаррабо ба таври шабонарӯзӣ баҳравар гардида шукргузорӣ аз ин хоки муқаддасу ин сарзамини беҳишт меҳан менамоянд. به خاطر استقبال این جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری ترکستان در نهایت تمام مردم ناحیه و صاحبکاران جهت ساختمان کارخانه‌های صنعتی، مؤسسات تحصیلات میانه عمومی، باغچه‌های کودکانه کارهای نظررس به چشم می‌رسد که ساختمان آنها عین زمان ادامه دارد. ما داریم که تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری ترکستان نقشه‌ای که در پیش داریم به پورگی اجرا نماییم. бошандагони ноҳияи дурдасти шаҳри Туз истиқлолияти давлатиро ҳамили рушду пешрафт, ноил шудан ба зиндагии шоиста ва муҳимтар аз ҳама асоси шинохти миллати кӯҳанбунёди тоҷик дониста бо истифода аз ҳама имконот ва сарчашмаҳо талош намуда истодаанд, ки ин ҷашни пурифтихори миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи баланд ва дастовардҳои назарраси меҳнатӣ истиқбол намоянд. Шозода Самандар, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи шаҳри Туз, Ахбор. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар вилояти Хатлон тадбирҳои созанда ҷиҳати беҳтар намудани шароити кории кормандони соҳаи омур ва таҳкими заминаҳои моддию техникӣ амалӣ гардида истоданд. Ин иқдомҳо бо дастгирии ҳукумати кишвар роҳандозӣ шуда ба баланд бардоштани самараки фаъолияти равона шудаанд. шаҳри бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ҷиҳати беҳтар шароити кору фаъолияти кормандони соҳаи агентии назди президенти Тоҷикистон дар вилоят ва тақвияти заминаҳои моддию техникии соҳа тадбирҳои муҳими амалӣ гардида истоданд. дар ин замина бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати Тоҷикистон аз ҷониби сарраёсати агентии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят аз навсозии биноҳои маъмурӣ, таъмиру тармими ҷорӣ ва бунёди иншооти нав ба роҳ монда шудаанд. ин иқдомҳо ба фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ ва баланд бардоштани самаранокии фаъолияти кормандони соҳа равона гардиданд. аз ҷумла дар ноҳияи Моминобод ва ноҳияи Вахш сохтмони бинои нави маъмурии мақомоти омор бо маром идома дошта, сохтмон дар анҷомёбӣ мебошад. пешбинӣ мегардад ки иншооти мазкур дар арафаи ҷашни муқаддаси миллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта барои шароити муосири фаъолиятро фароҳам меорад. соли 24 бо ҳама шароитҳояш мавриди баҳрабарорӣ қарор гирифт. то ин дар раёсат шӯъбаҳо ва бахшҳои умури ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, Ёвон, Хӯросон, ноҳияи шаҳри Туз, Қабудиён, Носири Хисрав, Ҷайҳун, Панҷ аз таъмири куллӣ бароварда шуда ва дар шаҳру ноҳияҳои Кулоб, Муминобод, ноҳияи Данғара, Вахш таъмир рафта истодааст. ҳамзамон дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон кормандони соҳаи омур бо техникаву таҷҳизоти муосир ва лавозимоти зарурии корӣ таъмин гардида фаъолияти сатҳи баланд роҳ мондаанд. ин раванд имкон медиҳад ки ҷамъоварии коркард ва таҳлили маълумоти омурӣ бо сифати баланд мутобиқ ба талаботи замони муосир анҷом дода шавад. қобили таъкид аст ки чунин тадбирҳои ҳамаҷонба аз сироятмандона ва таваҷҷӯҳи доимии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад сарчашма гирифта ба рушди устувории соҳа ва баланд гардидани сатҳи хизматрасонии омурӣ дар кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. дар ноҳияи кӯҳистони маҳсул марҳилаи нави корҳои ободонӣ оғоз гардидааст. дар деҳаи паски лоиҳа муҳими инфраструктурӣ амалӣ мегардад ки ҳадаф аз он ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани 600 гектар заминҳои бекорхобида мебошад. айни замон роҳҳои нав ва насби шабакаи муосири обрасонӣ бо суръати баланд идома дошта барои рушди соҳаи кишоварзӣ заминаи устувор меорад. дар доираи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо шарофати дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ дар гӯшаву кишвар корҳои ободонӣ ва рушди инфраструктураи деҳот вусъат касб намудааст. яке аз чунин иқдомҳои муҳим ҷиҳати истифодаи самараноки захираҳои замин ва таъмини рушди соҳаи кишоварзӣ дар деҳаи падаски ноҳияи кӯҳистони Мазчоҳ амалӣ гардида истодааст.
با مقصد به گردش کشاورزی وارد نمودن 600 گکتار زمین بیکار خوابیده که سالهای زیاد مردم آرزوی آبیاری آن را داشتند، کارهای بنیادی، راه و نصب و وصل لوله‌های آبگذر با مرام ادامه دارند. این زمین‌ها که سالهای زیاد بیکار مانده بودند، امروز با پرتو سیاست عاقلانه دولت و دستگیری رهبریت کشور تدریجاً به زمین‌های حاصلخیز تبدیل می‌یابند. طبق اطلاع مسئولان تا امروز زیاده از 12 کیلومتر راه بنیاد گردیده، کارهای هموارسازی و مستحکمسازی قطعه‌های باقی مانده ادامه دارند. این راه دسترسی آسان و زمین‌های کشاورزی، کشانیدن و نصب و وصل لوله‌های آبگذر، همزمان انتقال محصولات کشاورزی اهمیت مهم دارند. ما مردمی دست آباد نمودن زمین‌های بیکار خوابیده زیاده از 600 در دهی پداست تو همین دارین اقدام آبشار کنیم زمین‌ها را. ما زیاده از 12 کیلومتر همین خط تگاب راه کندیم، راه نو برای گذراندن لوله‌های آبگذر تو بالا پداسکا زندگی گردد. انا کارتشکی می‌داریم که تو عرفه جشن 35 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان آب برده رساند. گفته می شود که لوله‌های آبگذر به منطقه وارد گردیده، نصب و وصل آنها با جلب متخصصان و تکنیکای مخصوص مرحله به مرحله می‌گردد. طبق این لایحه با مبلغ‌گذاری مقامات حکومت دولتی ولایت سوخت، ناحیه کوهستان مچا و سهم ساکنان محلی راه اندازی شدند. امروز با تطبیق این لایحه مهم اجتماعی و اقتصادی، آرزوی چندین ساله مردم جامعه عمل پوشیده، زمین‌های بیکار خوابیده تدریجاً به گردش کشاورزی وارد می‌گردند. با دادن پوره این طرز زیاده از 600 گکتار زمین به گردش کشاورزی وارد شده، در آنها اساساً کشت کارتوشکا به راه مانده می شوند. این اقدام برای زیاد نمودن حجم استحصال محصولات کشاورزی، تامین بازار داخلی و کاهش دادن وابستگی به واردات محصولات غذایی مساعدت خواهد کرد. همزمان تطبیق چنین لایحه باعث تأسیس جایهای نوی کاری گردیده، سطح درآمد اهالی محلی را بالا میبرد. کارها در این سمت با استفاده از تکنیک‌های معاصر و رعایت طلبات ساختمانی ادامه داشته. انتظار می‌رود که لایحه در مهلت مقرره با بلند به انجام رسانیده شود. اسام‌الدین غیاث‌زاده، ناحیه کوهستان مچا، اخبار. در ناحیه روشنی ولایت مختار کوهستان بدخشان در دایره آمادگی‌ها به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کارهای سازندگی و بنیادکاری ادامه دارد. عین زمان در مؤسسه‌های تا مکتبی و مرکز سلامتی ناحیه روشن کارهای ساختمانی رفته ایستاده طبق نامه август مورد قرار داده می شود. در مرحله نو رشد ولایت مختار کوهستان بدخشان در برابر دیگر شهر و ناحیه‌ها در ناحیه روشن روند کارهای بنیادکاری و سازندگی جریان دارند. برای تجلیل سزاوار از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه 140 انشاءات اهمیت اقتصادی و اجتماعی داشته مورد بهره برداری قرار داده شده. در دیگر انشاءات کارهای بنیادی ادامه دارند. با در نظر داشت تامین اینفراستراکچور لازمه در مرکز ناحیه روشن، شروع از ماه نوامبر سال 2025 کارهای ساختمانی در بنای مرکز سلامتی پیش برده شده. این انشاءات برای سوحه تندرستی ناحیه مهم از 3 آشانه عبارت می باشد. تا به امروز کارهای بیشتر از جانب ساختمانچیان جمعیت دارای مسئولیت محدود انتگرال از ناحیه ونج به ثبوت رسانده شده. حال حاضر کشتچینی و آماده سازی ستون‌های آهن و بتونی ادامه دارد. در حدود ناحیه روشن در 42 دهه آن 66 انشاءات تعیناتشان گوناگون ساخته به استفاده داده میشوند که جهت زیبا و دلربا گردانیدن سیمای ناحیه سهم نظر است دارند. برای پیشبرد کارهای بنیادی مسئله ساختمانی از قبیل خشت و ارماتور از پایتخت مملکت شهر دوشنبه آورده شده. در پیشبرد کارهای ساختمانی 12 نفر بیناکار سهم ارزنده میگذارند. برای آسان نمودن کار ساختمانچیان از تکنیک حاضر زمان استفاده برده می شود. امروزها مسئله ساختمانی را در خود میدانچه ساختمان محض با استفاده از چنین تکنیک آماده می سازند. جریان کارهای ساختمانی و وسعت آنها نظارت از بالای صفت کارها و تامین
саривақтӣ бо масъулияи сохтмонӣ имкон мебахшад то ин иншооти муҳим барои соҳаи тандурустии ноҳия дар муҳлати муайяншуда мавриди истифода қарор дода шавад. Ҳамчунин корҳои сохтмонӣ дар 4 муассисаи томактабӣ бо суръати баланд идома дошта, дигар корҳои созандагӣ ҷанбаи тозаро касб намуда истодаанд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, Нояи Рӯшон, Ахбор. дар ноҳияи Нуробод бинои мактаб-интернат барои 640 ҷои нишаст бунёд шуда ист. барои дар муҳлати пешбинишуда анҷом додани корҳои сохти мазкур коргарони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. гузориш дар ин хусус. сохтмони бинои мактаб-интернати ҷумҳуравӣ ва хобгоҳ барои кӯдакони ятим дар ноҳияи Нуробод моҳи сентябри соли гузашта дар партави дастур ба ғамхориҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонӣ оғоз гардид. зеро бо кӯчонидани маркази маъмурӣ аз минтақаи зеробмонии нерӯгоҳи барқии обии Роғун зарурати сохтмони бинои нави таълимӣ дар шаҳраки Дарвош омад то барои хонандагон шароити таҳсил муҳайё гардад. ин аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи ҳамкорӣ бо шарикони рушд бунёди бинои таълимӣ ва хобгоҳро пешбинӣ намуданд то иншоот дар муҳлати 2 сол истифода аз рӯи лоиҳа бинои таълимӣ аз 4 ошона ва симхонаҳои кушоду барҳаво иборат мебошад. дар бинои таълимӣ симхонаҳои муосир, озмоишгоҳи фаннӣ, китобхона, толори варзишӣ ва утоқҳои ёрирасон бунёд мешаванд то барои таҳсили хонандагон ин макони меҳрушафқат тамоми шароитҳои таҳсил муҳайё гардад. ҳамзамон дар шафати бинои таълимӣ сохтмони бинои шонаи хобгоҳ барои 150 ҷой ҷараён дорад то хонандагони мактаб-интернати ҷумҳуравӣ дар оянда бо ҷойи хоб таъмин карда шаванд. корҳои сохтмонӣ дар ошонаи дуюми бинои таълимӣ ва хобгоҳ аз рӯи нақшаи фармоишгар ҷараён дошта аз шаҳри Душанбе ва дигар корхонаҳои саноатӣ тамоми масолеҳи сохтмонӣ оварда шудааст то дар рафти корҳои сохтмонӣ мушкилӣ эҷод нашавад. ин аст ки 62 нафар мутахассисону коргарони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳмил 2012 корро дар 2 баҳс роҳ монда баҳри он ҷиддуҷаҳд доранд ки корҳои сохтмонӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шавад то иншои ҳаётан муҳими иҷтимоӣ ҳолати пешбинишуда мавриди истифода қарор дода шавад ва омӯзгорону хонандагон тавонанд солҳои тӯлонӣ аз бинои нави таълимӣ ва хобгоҳи замонавӣ истифода намоянд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барномаи Ахбор аз ноҳияи Нуробод. кен яке аз гӯшаҳои кӯҳанбунёди кишвар буда бо мероси ғании таърихиву фарҳангии худ миёни минтақаҳои муҳими сайёҳии Тоҷикистон ҷойгоҳи хоса дорад. ҳузури нодир бостонӣ ва ворид гардидани онҳо ба феҳристи мероси башарии ЮНЕСКО аҳамияти ҷаҳонии ин гӯшаи кишвар гувоҳӣ медиҳад. дар ин хусус шаҳри Панҷакен ҳамчун маркази муҳими таърихиву фарҳангӣ дорои даҳҳо ёдгориҳои нодири бостонӣ мебошад ки ҳар яке аз гузаштаи пурғановати миллати тоҷик шаҳодат медиҳанд. имрӯзҳо 6 ёдгории таърихиву фарҳангии ин шаҳр ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО шомил гардида мавқеи Панҷакенро дар харитаи сайёҳии ҷаҳон боз ҳам устувортар намуда. байни онҳо ёдгориҳои беназир Саразми Бостон ва Панҷакенди қадим гоҳи намоён. ин мавзеъҳо на танҳо барои муҳаққиқону бостоншиносон балки барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ низ ҷолибани ба шумор меоянд. ҷиҳати ҳифз ва нигаҳдории ин мероси гаронбаҳо аз ҷониби ҳукумати кишвар тадбирҳои андешида шуда заминаи мусоид барои омӯзиш ва муаррифии онҳо фароҳам оварда шудааст. дар ин самт таъсиси муассисаи давлатии пойгоҳи бостоншиносии Панҷакен Саразм қадами муҳим арзёбӣ мегардад. пойгоҳи мазкур ҳамчун маркази илмӣ ва фарҳангӣ фаъолияти худро дар самти ҳифз, омӯзиш ва муаррифии ёдгориҳои таърихӣ роҳ мондааст. пойгоҳ 2 мамнӯъгоҳи таърихӣ ва 2 осорхона фаъолият мекунанд ки нигоҳдории осори нодири таърихиро таъмин менамоянд. масъулияти ҳифз ва нигаҳдории ин ганҷинаҳои таърихӣ бар 2 мутахассисони соҳа вогузор гардид. онҳо бо эҳсоси баланди масъулият дар ин самт фаъолият менамоянд. солҳои охир ҷиҳати беҳтар намудани шароити фаъолияти пойгоҳ корҳои назаррас анҷом дода шуданд. аз ҷумла шароити нигоҳдории фонди осорхонаҳо ба талаботи байналмилалӣ мутобиқ гардонида шуда барои
имкониятҳои муосир фароҳам оварда шуданд. Ин иқдом ба нигаҳдории дарозмуддати осори тарихӣ ва пешгирии осеб дидани онҳо мусоидат мекунад. ҳамзамон меҳмонхонаи пойгоҳ аз таъмири пурра бароварда шуда бо тамоми таъмин гардидааст. акнун меҳмонон ва сайёҳон, хусусан бостоншиносони дохиливу хориҷӣ метавонанд ҳангоми аз имкониятҳои он истифода намоянд. ин иқдом ба рушди соҳаи сайёҳӣ ва ҷалби муҳаққиқон ба минтақа мусоидат кард. дар баробари корҳои нигаҳдорӣ ва хизматрасонӣ, фаъолияти илмӣ таҳқиқотӣ низ дар меҳвари таваҷҷӯҳи пойгоҳ қарор дорад. кормандони муассар дар ҳамкорӣ бо шӯрои илмӣ ва олимони соҳа пайваст ба анҷом додани таҳқиқотҳои илмӣ машғул буда, натиҷаҳои ба дастомада биниҳои илмӣ мавриди баррасӣ қарор дода мешаванд. ин тадбирҳо ба амиқтари таърихи минтақа ва муаррифии он дар сатҳи байналмилалӣ мусоидат мекунанд. дар маҷмӯъ Панҷакен имрӯз на танҳо ҳамчун маркази таърихӣ, балки ҳамчун макони муҳими рушди сайёҳӣ ва таҳқиқоти илмӣ мавқеи худро устувор намуда истодааст. ҳифз ва муаррифии чунин мероси гавҳарҳо омили муҳими таҳкими худшиносии миллӣ ва муаррифии тоҷикон дар арсаи ҷай ҳисоб меравад. далери бозор, Шовсайн Солеҳиён, шаҳри Панҷакен, ахбор. фаровонии сабзавоти барвақтӣ дар бозорҳо гӯи он аст ки кишоварзон ба ин афзалиятноки кишоварзӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир кунанд. дар шаҳри ҳисор низ бо истифода аз таҷриба ва истифодаи имкониятҳои табиӣ масоати гармхонаҳои мавсимӣ ва доимӣ зиёд карда мешаванд. гармхонаҳо василаи асосии таъминкунандаи бозор бо сабзавоти барвақтӣ дар тамоми фасли сол буда, нисбат ба кишти кушод бартарии зиёд дорад. омори муқоисавӣ нишон медиҳад, ки аз гармхонаҳо ва заминҳои кушод нишондиҳандаҳои ин бахши соҳаи кишоварзӣ афзуда, таъминоти аҳолӣ бо сабзавот беҳтар гардидааст. истеҳсоли сабзавот дар солҳои 1991-2025 дар ҷумҳурии Тоҷикистон, соли 1991 322,499 тонна, соли 2010 1,142,624 тонна, соли 2015 1,666,573 тонна, соли 2020 2,480,595 тонна, соли 2025 1,377,903 тонна. аз гармхонаи доимии хоҷагии деҳқонии меҳан 2025 дар шаҳри ҳисор, ки масоҳати он 2 ро ташкил медиҳад, хоҷагидорон ба ҷамъоварии ҳосили сабзавот аз кишти сеюм шуғуланд. аз ин гармхонаи типи нав, ки бо усули караягӣ сохта шудааст, ҳафтаи семаротибагӣ бештар аз 500 килограмми сабзавоти барвақтӣ аз қабили помидори болғорӣ ба бозорҳои шаҳри Душанбе пешниҳод гардад. интихоби навъҳои ва ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба дар ин гармхона ба зиёд гардидани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ сабаб гардидааст. тӯли 2 сол мешавад ки кору фаъолияти худро давом дода истодаем. бозорҳои Душанберо бо маҳсулоти худ таъмин карда истодаем. маҳсулоти мо аз маҳсулоти хориҷӣ хело ҳам фарқ дорад, ҳам мазза, ҳам намуд, ҳама тараф. дар маҷмӯъ аз киштҳои такрорӣ аз ҳамин гармхона то 100 тонна сабзавоти барвақтӣ ба даст меорем. оянда ният дорем масоҳати гармхонаро зиёд кунем. барои Рухшона Комилзода ҳам кор дар ин гармхона мактаби таҷриба ва василаи беҳтар кардани сатҳи зиндагӣ аст. дар ин гармхона дар қатори Рухшона Комилзода дигар занон ҳастанд, ки дар деҳот бо кори доимӣ таъмин гардидаанд. дар шароити имрӯза бунёди гармхонаҳо аҳамияти хеле муҳим дорад. ба гуфтаи онҳо, ташкили гармхонаҳо дар деҳот, ки дорои захираҳои озоди меҳнатӣ мебошанд, афзалияти зиёд дорад. мо як гурӯҳ занон тӯли 2 сол мешавад, ки дар ин гармхона кор ва фаъолият карда истодаем. мо меҳнат мекунем. вақте ки меҳнати худамонро мебинем, хеле хеле хурсанд шуда бозорро бурда ба фурӯш мебароянд. хуби ҳамин кор ҳамин ки назд хонаҳомон пешравӣ мешавад. мо хеле хурсанд. парвариши сабзавотро дар гармхона ёд гирифтем. ҳоло бо назардошти талабот ва даромаднок будани гармхона, хоҷагидорон ба васеъ намудани он иқдом гирифтанд. бунёд ва зиёд намудани масоҳати гармхонаҳо дар таъмини аҳолӣ бо сабзавоти барвақтӣ муҳим мебошад. дар ин самт имкониятҳо ва таҷриба аст. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. хайр, сар баланду хонобод бимонед.